бахшида ба ҷашни байналмилалии наврӯз дар қасри тенниси пойтахт мусобиқаи кушодаи осиёи марказӣ оид ба якарбаи шарқи карате киёкушинкай баргузор гардид. Мусобиқаи мазкур бо ташаббуси Федератсияи карате киёкушинкаи кишвар ташкилу роҳандозӣ шуд. Сабқат ки бо мақсади пайдо намудани чеҳраҳои нав, такмил ва ташаккул бахшидан ба дараҷаи варзишгарии онун ва дар ин замина созмон додани узви мунтахаби Тоҷикистон ташкил гардид. Беш аз 200 нафар варзишгаронро аз Федератсияи Россия, Ҷумҳуриёи Қазоқистон, Ӯзбекистон ва Тоҷикистон ҷамъ овард. Ҳарчанд киёкушинкай ба шохаҳо ҷудо гардад ҳам, лек сабқати кушода миёни наврасону ҷавонон аз рӯи муҳориба яка гузаронида шуд. Дар маросими ифтитоҳи сабқат аз ҷониби масъулин қайд карда шуд ки имрӯзҳо дар ҳаёти ҷамъиятӣ ва сиёсии кишварамон варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ дар сафи пеш меистад, зеро на фақат аҳамияти тандурустӣ дорад, балки дар қатори ҷиддитарин масъалаҳои мубрами рӯз мақом пайдо кардааст. пеш аз ҳама мақсади гузаронидани ин чемпионат аз мадди аввал ин дӯстии байни варзишгарон, муайян намудани беҳтарин варзишгарон ва дар баробари ин такмил додани сатҳи доварони Ҷумҳурии Тоҷикистон ва мураббиён мебошад ки на танҳо ин фақат барои мисол муайян намудани дастов, балки барои баланд бардоштани сатҳи варзишии варзишгарон мебошад ки умуман дигар техника ва тактикое ки беруни аз кишвар аст, албатта кӯдакону ҷавонон меомӯзанд. дар мусобиқаи кушодаи осиёи марказӣ каратекорони тоҷик дар муқоиса ба дигар варзишгарон аз худ фаъолмандӣ нишон доданд. аз ҷумла варзишгарони навраси аъзои шӯрои ҷумҳуривии динамои вазорати корҳои дохилӣ ба чанд дастоварди назаррас соҳиб гардиданд. дар ин мусобиқа дастаи мазкурро мураббии шоистаи ҷумҳурӣ Саид Аҳмад Раҳмонзода омода намудааст. ман боварии комил дорам ки варзишгарони мо аз ҳисоби даставӣ намегузоранд ки бисёртар ҷоҳои ифтихорӣ насиби дигар кишварҳо гарданд. дар мусобиқаи кушодаи осиёи марказӣ кори варзишгари наврас Самиалло Одиназода омад кард. Мавсуф дар вазни хеш қувваозмои хуб нишон дод. Бояд гуфт, иштироки Самиалло дар чунин мусобиқот маротибаи аввал нест. من شده است 47 مدال داشتم در مسابقه برم از تاجیکستان اشتراک نمودم. در قزاقستان جای 3 رقیب داشتم. از رقیبارم را شکست داده جای اول رو گرفتم. қувваозмои байни кӯдакону наврасон пуршиддат гузашт. аз ин рӯ ҳар яке онҳо саъй мекарданд то бо маҳорату истеъдоди хеш итминони мураббиро ҷиҳати созмон додани узви мунтахаб комилтар бигардонад. алон бархе аз иштирокчиён аллакай қувваю нерӯи хешро дар дигар мусобиқаҳои байналмилалӣ бо муваффақият санҷиданд. ман дар ин мусобиқа 3 рақиб дорам. кӯшиш мекунам бар онҳо зафар ёбаму ба гирифтани мақоми аввал ноил гардам. мехоҳам дар мусобиқаҳо бештар ширкат варзаму ба ин васила сатҳи варзишиамро баланд бардорам ва дар сабқати ҷаҳонӣ шарафи варзиши кишварро муваффақона муаррифӣ намоям. дар мусобиқаи кушодаи осиёи марказӣ як даста аз ташкилоти мададгори мудофиаи ҷумҳурӣ низ ширкат варзид. тавре маълум шуд, дар толори ташкилоти мазкур ба кӯдакону наврасон нӯзгои киёкушинкайро мураббии ҷавон Фирӯз Кароматзода меомӯзонад. дар муддати фаъолияти начандон тӯлонӣ мураббии ҷавон тавониста то якчанд якарбачаони лаёқатмандро ба воя расонад. зимнан ширкати эшон дар мусобиқаҳои барунмарзӣ ҳам назаррас мебошад. من میخوام که در آینده چمپیون جهان شوم و بیرق تاجیکستان رو بردارم. در آینده میخوام که مربی ورزش شوم. дар сабқати мазкур духтарон ҳам ширкати фаъол доштанд.
نگفته نماند که سال به سال توجه دختران به این نوع یک‌ضربه شرقی بیشتر می‌گردد. ضمناً هنرنمای ورزشگر دختران این رشته در مسابقه‌های برون‌مرزی به امثال جام آسیا، جام جهان و سبقت بین‌المللی شایسته تحسین است. مسابقه مذکور به سمیرا کلیева از تاجیکستان آمد کرد. Я получила второе место на чемпионате Азии в Таджикистане. дар чемпионати Осиёи марказӣ ҷои дуюмро соҳиб шудам. Аз ин натиҷа хеле хушҳол ҳастам. Дар вохӯрии финалӣ бо варзишгар аз шаҳри Самарқанди Ҷумҳурии Ӯзбекистон қувва озмудам. Барои ба даст овардани зинаи аввал барои ман таҷриба нарасид. кӯшиш мекунам ки дар оянда бештар дар мусобиқаҳо иштирок намоям, зеро варзишгар танҳо дар мусобиқаҳо таҷрибаи зиёд пайдо мекунад. ба ин нави якарбаи шарқӣ дар кишварамон таваҷҷӯҳи кӯдакон наврасон сол аз сол бештар мегардад. من طول 5 سال میشم در کاراته کیوشینکای مشق میکنم. استاد من رحمانزاده سیداحمد میباشند. من از اون مسابقه تیاری سخت دیدم که در این مسابقه سزاوار جای اول گردم. من یه رقیبم را شکست دادم و میخوام دیگری رقیبم را شکست دهم. من میخوام که در این مسابقه سزاوار جای اول گردم. امروز شکرگزاری از آن میکنیم که در فضای تینجی و امانی وطنمون چنین مسابقه‌های بین‌المللی خوب میگذرد در سطح بلند. و من باوری دارم که این ورزشکارای ما تاجیکان یعنی غالبی خود را به دست میگیرند. دو فرزند من در این کیوکوشینکای کاراته تمرین میکنند و پسر خردی من عظیم بیلال جان سال 2018 در دولت قزاقستان شهر الماتا در چمپیونات جهان جای اولین را اشغال کردند و پرچم تاجیکستان را در آنجا برداشتند. намуди карате киёкушинкай дар асл нави душвору вазнин ва аз варзишгар таҳаммулгароиву сабуриро тақозо медорад. аниқтараш зарбаҳое ки дар киёкушинкай иҷро мегардад ба ҷойҳои нозукии инсон, гиреҳҳои асабҳои болои нов зада мешавад. аз ин лиҳоз варзишгарон бо ҳам наздик шуда барои пештар фатҳ кардани қулаи мақсуд бисёртар аз даст истифода мекунанд. бояд гуфт дар карате киёкушинкай усули пой низ истифода мешавад, вале иҷрои он бояд ба маврид бошад. 6 сол шудааст ки дар риштаи карате киёкушинкай машқ мекунам. устоди ман раҳмонзода саидаҳмад мебошад. ӯ маро барои мусобиқаҳо тайёр кардааст. ман ҳамагӣ 26 то медал дорам. 16 тои онҳо ҷои аввал мебошанд, боқимонда ҷои дуюм, сеюм. ман бо тайёрии хуб омадаам ва бовар дорам ки дар ин мусобиқа комёб мешавам. ман хурсандам ки мусобиқаи Осиёи марказӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон гузашта истодааст. тавре ки қаблан зикр намудем, дар сабқати Осиёи марказӣ як даста аз ҷумҳурии ҳамсоя Ӯзбекистон низ иштирок кард. тибқи маълумот сабки киёкушин дар кишвари мазкур рушд ёфта, ҳамасола варзишгарони он дар мусобиқаҳои хурду калон фаъолона ширкат меварзанд. илова бар ин дар ҷумҳурии Ӯзбекистон сабқати кушода ва байналмилалӣ мунтазам баргузор карда мешавад. варзишгарони ин кишвар ба мусобиқаи Осиёи марказӣ бо тайёрии ҳамаҷониба омадаанд. дар Ӯзбекистон ин навъи якҳарбаи шарқӣ хело хуб рушд мекунад. дар баробари ин иштироки варзишгарон дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта назаррас мебошад. ба карате киёкушинкай мураббиёни тахассусӣ дошта ҷалб гардиданд. ба мураббиям изҳори миннатдорӣ менамоям ки ба ман нозукиҳои киёкушинкайро омӯзонид. дар мусобиқаи мазкур як даста аз ҷумҳурии Қазоқистон ҳам иштирок кард. ба иқрори мураббиёни даста, сабқати Осиёи марказӣ ки ба ҷашни байналмилалӣ Наврӯз роҳандозӣ шуд, дар сатҳи баланди ташкилӣ доир гардид. хотирнишон менамоем ки дар моҳи майи соли қаблӣ дар шаҳри Алматои Қазоқистон чемпионати Осиё баргузор гардида буд ва варзишгарони навраси тоҷик ба натиҷаҳои назаррас ноил гардиданд. ман бори аввал ба Тоҷикистон шаҳри Душанбе ташриф овардам ва таассуроти хуб бардоштам. мардумаш меҳмоннавоз ҳастанд. шаҳри Душанбе зебо аст. алалхусус дар фасли баҳор зеботар гардидааст. чемпионати кушодаи Осиёи марказӣ оид ба карате киёкушинкай дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор гардид. Открытого чемпионата Средней Азии по киёкушинкан карате-до. ёдовар мешавем ки пайваста гузарондани мусобиқаҳо имкон медиҳад
то варзишгар дараҷаи тахассуси хешро такмил бидиҳад. аз инҷост ки яке аз масъалаҳои барномаи қабул гардидаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бобати инкишоф додани навъҳои мухталифи варзиш ин ташкил ва баргузории мусобиқот аст. қуввоозмоӣ байни кӯдакону наврасон ҷолиб ҷараён гирифт. зимнан мусобиқаи мазкур ба мураббиён имкон медод то шогирд то кадом андоза аз нозикиҳои якарбаи шарқӣ баҳравар гаштааст. дар ин мусобиқаи осиёи марказӣ оид ба карате киёкушинкай мо бо ҳамроҳии шогирдон дар ин ҷо ҳозир ҳастем. ин дафъа шогирдони ман беҳад ҳунарҳои хуб нишон додаистанд ва мо боз мақсади ягонаи мо ин аст ки бо ҳамроҳии шогирдон баъди ин мусобиқа ба чемпионатҳои ҷаҳон сафарбар шавем, парчами азизамонро баланд бардорем. мо хеле хурсанд ҳастем ки дар ҷумҳурии тоҷикистон ин гуна чемпионати осиё дар сатҳи хеле баланд гузашта истодааст. хотиррасон менамояд ки соли 2019 федератсияи ҷаҳонии киёкушинкай ҷиҳати қадрдонӣ бо камарбандҳои сиёҳ дараҷаи аввал ба 3 мураббии тоҷикро тасдиқ карда буд. ин иқдом барои аввалин бор дар таърихи федератсияи карате киёкушинкаи ҷумҳурӣ рух додааст. зеро барои ноил шудан ба ҷоизаҳои якарбаҳу шарқӣ мебояд дар назди масъулини федератсияи ҷаҳонӣ имтиҳон супурд. саҳми устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ дорандаи камарбанди сиёҳ дараҷаи панҷум ҳикматло кароматов дар сатҳи олӣ манзур намудани киёкушинкаи тоҷик дар миқёси олам ҳарчи бештар омода ва тайёр кардани варзишгарони лайуқадманд ва мураббиону доварони дорои тахассус дошта назар расаст. алҳол мо довароне дорем ки дар чемпионатҳои осиё мусобиқаҳои байналмилалӣ ҷоми ҷаҳон ва чемпиони ҷаҳон доварӣ мекунанд. дар чемпионати имрӯза аз ҷумҳурии қазоқистон, ӯзбекистон, русия ва эрон ҳамчун аз ирон намоянда ба таҳти назорат аст ва баланд бардоштани сатҳи доварӣ ҳам дар ин ҷо ба нақша гирифта мешавад ва баъд аз мусобиқа доварон тест месупоранд ки дар кадом сатҳ ҳастанд ва дар баробари ин дар чемпионати оянда, чемпионати осиё, ҷоми ҷаҳон ва чемпионати ҷаҳон ки ба нақша гирифтааст дар он ҷо албатта саҳми худашонро мегузаронанд. чуноне маълум аст сол аз сол иштироки каратекорони ватанӣ дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ хубтару беҳтар гардида истодааст. ин гуфтаҳоро раиси федератсияи карате киёкушинкаи ҷумҳурии исломии эрон довуди донишвар чунин тақвият бахшид. افتخار دارم امروز در خدمت شما عزیزان هستم. با این جمعیتی که من امروز دیدم بسیار مشعوف شدم. از کشورهای روسیه، ازبکستان، قزاقستان، ایران و تاجیکستان قهرمانان بسیار عزیزمون در این مسابقات شرکت کردند. امیدوارم که یه تیم خیلی خوب عازم کشور ایران بشه در مسابقات آتی بین المللی که ما پیش رو خواهیم داشت. бар асоси низомномаи сабқат беҳтарин каратекорони наврас имкон пайдо менамоянд то шарафи варзиши тоҷикро дар мусобиқаҳои байналмилалӣ дар пеш истода муаррифӣ намоянд. ёдовар мешавем ки иштироки варзишгарони ин ришта дар мусобиқаҳои мухталифи бурунмарзии соли қаблӣ шоистаи таҳсин буд. имсол низ масъулини федератсия мақсад доранд то бо доир намудани ҳамошои дастаҷамъӣ варзишгаронро хубтару беҳтар ба мусобиқаҳои осиёиву ҷаҳонӣ омода намоянд. умед аст ки мусобиқаҳои оянда низ ба варзишгарони тоҷик бо барор хоҳад гузашт.